шаҳрвандони Ӯзбекистонро ба Русия роҳ надоданд. 40% мардуми Тоҷикистон дар хурду хӯрок сарфакорӣ мекунанд. Душанбе 5 соли зиндон барои садақа дар синни 87 солагӣ. Не могу туда пройти, узнавать, в чем дело, на каком основании они не пропускают. Даҳҳо шаҳрванди Ӯзбекистон пас аз расидан ба фурудгоҳи Шереметьевои шаҳри Москва 3 рӯзро дар он ҷо тай карданд ва ба қаламрави Русия роҳ дода нашуданд. дар рӯзи 4-уми интизорӣ онҳоро ба ватанашон баргардонданд. иттилоъ медиҳад Радиои Озодӣ. ба мардум тавзеҳ дода нашудааст ки онҳо кадом қонунро вайрон карданд. ҳамаи омадагон ба Русия барои табобат ё ба назди хешовандони худ омадаанд ва дар даст тамоми ҳуҷҷатҳои заруриро доштанд. аммо хадамоти марзбонӣ бидуни шарҳи сабабҳо шиносномаҳои онҳоро гирифта онҳоро аз минтақаи транзитии фурудгоҳ раҳо накарданд, бо вуҷуди он ки дар байни шаҳрвандони Ӯзбекистон занони тифлдор ва беморон буданд, ки барои табобат ба Русия омадаанд. таи 3-4 рӯз мардум интизор мешаванд. мо хуб, аммо инҳо занони кӯдакдор ҳастанд. хашмгин шуда мегӯяд мусофири ҷавон, ки мусофирони Ӯзбекистонро дар Шереметьево ба навор гирифтааст. мо инҷо 2.5-3 рӯз аст ки азоб мекашем. бигзор онҳо шиносномаҳоямонро баргардонанд ва моро раҳо кунанд. дар ин ҷо бо кӯдакон бароямон мушкил аст, ёрӣ пурсида гуфт зани кӯдак дар даст дошта. занони кӯдакдор азоб мекашанд, кӯдакон гирья мекунанд, шиносномаҳои моро низ гирифтанд, бағоҷҳоямонро намедиҳанд, гуфт зани дигаре дар навор. мисли сагҳо дар ин ҷо хоб ҳастем, оё онҳо виҷдон доранд? суол мекунад мусофире аз Ӯзбекистон. O'zbekiston xalqi kerakmas bo'lsa o'zbek davlati chiqarib yuborsin. қобили зикр аст ки ӯзбекистониҳо кӯшиш карданд бо сафорати Ӯзбекистон тамос гиранд, аммо тавре ки интизор мерафт, ҳадди ақал ҳеҷ гуна вокуниши дипломатҳои ӯзбекро ба даст оварда натавонистанд. O'zbekiston vatanimizga qaytish jinoyat emas-ku axir. мутаассифона чунин муносибат ба шаҳрвандони Осиёи Миёна аз ҷониби мансабдорони рус кайҳо боз ба амри маъмулӣ табдил ёфтааст. коршиносон чунин мешуморанд ки набудани вокуниши режимҳои лухтакмонанди кишварҳои минтақа сабаби асосии чунин муносибати бадбинона нисбати сокинони Осиёи Марказӣ дар Русия мебошад. зеро агар чунин ҳолат бо шаҳрванди ягон давлати дигар рӯй медод, пас ҳадди ақал ҷанҷоли дипломатӣ рух медод. ҳамо қим мебарорем ёки шароитҳои вазмин ҳаста ҳамода то бегара агар ина дурусер шуда ина кор нест ҳисоби хина. Пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон ба тамоми сокинони кишвар, хусусан ба муҳоҷирони меҳнатӣ зарба зад. танҳо тибқи маълумоти расмӣ ҳар сол то 5 миллион нафар шаҳрвандони Тоҷикистон барои кор кардан ба Русия мерафтанд. имсол бо сабаби баста будани марзҳо қисми зиёди онҳо маҷбур шуданд дар ватанашон бимонанд. дар Тоҷикистон қариб ки коре вуҷуд надорад ва оилаҳои муҳоҷирон барои зинда мондан талош доранд. онҳо маҷбуранд ҳатто дар маҳсулоти оддитарин сарфа бикунанд, гуфта мешавад дар гузориши омода кардаи рӯзноманигорони Настая Шевремия. аксарияти ин хонаводаҳо дар Тоҷикистон аз оғози карантин гӯштро аз рӯйхати хӯрокаи худ хориҷ карданд, зеро аксари оилаҳо аз ҳисоби шавҳарон ва писарони худ, ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ маблағ мефиристоданд, зиндагӣ мекарданд. аммо аз сабаби коронавирус ва марзҳои басташуда қисми асосии онҳо натавонистанд барои коркунӣ ба Русия бираванд. сокини пойтахт бо номи Саодат ба ҳайси фаррош кор мекунад ва шавҳараш Абдусамад ҳама рӯза ба бозори мардикорӣ меравад ва дар он ҷо баъзан кори ночиз меёбад. бо ин пули ёфтаашон онҳо ҳар рӯз хӯрокворӣ мехаранд. хӯроки нисфи рӯзӣ аз он вобаста аст ки шавҳарам имрӯз ба хона чӣ қадар пул меорад. агар вай бештар кор кунад, мо хӯроки ғизодор мехарем, агар не, хӯрок ночизтар мешавад, мегӯяд Саодат. сокини дигар бо номи Сафаргул Нурова гуфт, ки дар Русия ду писари ӯ дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. ҳоло бинобар пандемия ҳарду бекоранд. Сафаргул мегӯяд, ки писаронаш ба ӯ пул мефиристоданд ва ӯро, бародари маъюби худ, ҳамсарон ва чанд фарзанди оиларо таъмин мекарданд. ҳоло онҳо пул фиристода наметавонанд ва тамоми оила аз ҳисоби 2 нафақа зиндагӣ мекунанд.
нафақапулӣ танҳо барои нон ва картошка кифоят мекунад. ҳоло мо хеле сарфакорӣ мекунем. ҳатто орд, нон ва шакарро хеле сарфакорона истифода мебарем. 1 кило шакар 10 сомонӣ, 1 халта орд 260 сомонӣ, дар ҳоле ки нафақаи ман ҳамагӣ 120 сомониро ташкил медиҳад, ҳисоб мекунад Нурова. тибқи таҳқиқоти Бонки ҷаҳонӣ беш аз 40% оилаҳои тоҷик истеъмоли ғизои худро ҳангоми пандемия коҳиш додаанд. аз ҳама бештар оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ зарар диданд. ба гуфтаи таҳлилгарони бонк, кишвар бояд афзоиши сатҳи умумии камбизоатиро интизор шавад. дар ниҳоят хонаводаҳои камбизоат дар Тоҷикистон нисбат ба хонаводаҳои сарватманд ба интиқоли пул хеле вобастагӣ доранд. ҳамин мо як илоҷ бошад, ҳамин раиси барқ ёки ҳукумат як масъалаша бинад ки ҳамин мо чӣ хел гар кунем. Гаркунандаи магазинҳода мефурӯхтагӣ мумкин нест. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ сокини 87-солаи маҳаллиро ба 5 соли зиндон маҳкум кард. мурофиа паси дарҳои баста сурат гирифт. намояндагони додгоҳ аз шарҳи ин масъала худдорӣ карданд. хешовандони судшаванда гуфтанд ки Дониёр Набиеви 87-сола дар расонидани кӯмаки моддӣ ба хешовандони аъзои зиндонии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шудааст. яке аз хешовандони маҳкумшуда Саид Исҳоқ Бобоев рӯзи 4 январ дар мусоҳиба бо Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳукм рӯзи 28 декабри соли 2020 паси дарҳои баста эълон шудааст. манбаи дар додгоҳи Исмоили Сомонӣ хабари ҳукм нисбати Набиевро тасдиқ кард, аммо ба далели он ки парванда ҳамчун махфӣ маҳсуб меёбад, тафсилот надод. ман Маҳмадӣ Тешаев, узви раёсати олӣ собиқ мудири шӯъбаи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯдакӣ Маҳмадӣ Тешаев гуфт, ки тибқи маълумоти мавҷуда Дониёр Набиев моҳи сентябри соли гузашта дар хонааш дар деҳаи Гулбутаи ҷамоати Чимтепа боздошт шудааст. муҳри махфӣ тафтиш мекунем, мо ӯҳдадор нестем ки ба ин саволи шумо ҷавоб диҳем. сохторҳои расмӣ дар бораи боздошт ва ҳукми додгоҳ чизе гузориш надоданд. дар рӯзҳои ид Набиев ба оилаҳои маҳбусони Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон хӯрока, гӯшт ва мева меовард. аз ин рӯ ӯро боздошт ва ба зиндон маҳкум намуданд, таъкид кард Тешаев. ҳанӯз маълум нест ки Набиев бо кадом моддаҳои кодекси ҷиноятӣ айбдор дониста мешавад. 3 сол ки гуфтушунид доштем, он чизе ки ба имзо расида буд доир ба ҳамаи ҷолиби диққат аст ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ҷузъи мухолифини Муттаҳидаи Тоҷикон буд ва пас аз имзои созишномаи сулҳ миёни ҳукумати Тоҷикистон бо роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон ва раиси он вақтаи Иттиҳоди мухолифин марҳум Саид Абдуллоҳи Нурӣ, намояндагони Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон солҳои тӯлонӣ дар мақомҳои баланд дар ҳукумат фаъолият карданд ва ваколатҳои намояндагӣ доштанд. мепурсад вакил аз ҳавзаи умумҷумҳуриявӣ Кабиров Муҳиддин Тиллоевич, марҳамат. ташаккур муҳтарам раис. ман бо ҷонибдорӣ аз лоиҳаи коршиносон хотиррасон мекунанд, ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар тӯли ин давра худро ҳамчун нерӯи қонунии исломӣ дар кишвар муаррифӣ карда, ба восита тасдиқ ва мушоҳида кард, ки чӣ тавр режими Раҳмон тамоми ҳаракатҳои исломиро дар Тоҷикистон нобуд месозад. миллат ва кишвар дучори чандин таҳдидҳо аст. мехоҳем ё намехоҳем, мо бо ин таҳдидҳо рӯбарӯ хоҳем шуд. ин дигар на аз президент вобастагӣ дорад, на аз ҳукумат, на аз наҳзат, на аз каси дигар. ин буҳронҳо омаданист ва омода истодааст. якеш ифротгароӣ ҳаст ки ба шиддат ва бо суръат ҷавонони моро ҷазб карда истодааст. дар ниҳоят 29 сентябри соли 2015 додгоҳи олии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро экстремистӣ ва террористӣ дониста, фаъолияти онро дар қаламрави кишвар манъ кард. ҳамин тариқ ҳизб ғайриқонунӣ эълон гардид ва имкони дифои худ дар майдони сиёсиро аз даст дод. баҳона барои таъқиби Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ба истилоҳ шӯриши муовини вазири мудофиа генерал Абдуҳалим Назарзода буд, ки нозирони мустақил онро бофташуда арзёбӣ мекунанд. дар ҳақиқат ғоибона нисбати ҳизби наҳзати исломи Тоҷикистон ки бо ҳалномаи суди олӣ
فعالیت این حزب قطع کرده شده، همچون تشکیلات تروریستی اعتراف کرده شده است.